Ассалому алейкум, ватани азиз. Забонон фурсанури ҷаҳон, тоҷикзабонон. Дар замони пайғамбар вассалам ҳамин хел чизо набуд. Ин коре ки чизе ки дар асри мо мекунем набуд. Фақат дар замони пайғамбар, замони соҳобиён набуд. Дар замони халифаҳом набуд, ки зана мисол ки ноэҳтиромӣ кунанд, зана зананд, баъд холаро таҳдиди куштан кунанд. Коро набуд. Баъд аз гузаштани ваё шуд. бале, дар замони онҳо ин хел коро набуд. Ин хел куштану ба қатл расондан, таҳдид кардан, пастарид кардан. Чӣ мегӯянд, тӯҳмат буд. Тӯҳмат буд. Ҳазрати модарм Оиша разияллоҳу анҳа тӯҳмат кардан ку оят нозил шуд. Лекин ани куштану таҳдид кардану чӣ мегӯянд, ношукр кардан, мисол ба ин ёрдам кардам ҷиёнону хонаро фурӯхтам. Ба ҷои бигӯям ки раҳмат холаҷон, мегӯяд ҳеҷ кас туро напурсад ки моро ёрдам кун. И бо таҳдиди куштан. бале. Лекин мерасад ки мегӯянд ки рӯзе ҳақ ба ҳақдор мерасад. ҳақ ҳамеша поянда аст. Дар сураи Исро омадаги ки бигӯӣ Муҳаммад омад ҳақ ва нест ноҳақ. Барои ин ки ноҳақ низ шаванда аст. Дар сураи Исро омадаги. хоб, анака нигоҳ кунед. Ино ноэҳтиромӣ нисбати модар кардану барашон гап задам. Якта модарда даст бардошт. дуюмиш тағоида даст бардошт. сеюмиш хоҳарша мезанад ва тукуб мекунад хоҳарша. 3 бор ба худкушӣ даст зада дигар хоҳараш. бо чорумаш акаша дода шуда ки бия бароин холаам миёрем, коршо ҳал мекунем. Чизи чораша мекасад ҷиён ки миёрем ана хел мекунем. И банг мезанад чикор мекунад ҷиёни мехе гап зеста ки холаам миёрем, миёрем холашо таҷовуз мекардем ҳамашон, ҳама каса ҷиёно. Дидед ҳама ина даёдум бо гапаш ки холамо овора таҷовуз мекунем, дар сари чизмо мезанем, астағфируллоҳ. И баъд мекушемша, доруш мекашем, ай почаҳош кишол мекунем, ай сараш кишол мекунем, хале. хале. мегӯянд на хӯрда, на бурда мегирад дарди гурда. мегӯяд ки чизи шахсиро дар чӣ намони интернет. Мара ба қатл таҳдид кунанд, хомӯш нишинам? Албатта ки не. ҷони мара худованд додааст, худованд мара ақл додааст ки ёрӣ биҷӯя одамо. Мадад биҷӯ ки ҷони тара мусалмоно дар атрофи ту ба ягон ҳақгӯ аст ки тара дастгирӣ кунад. Муъмин бародари муъмин аст. Дар ҳамин ҳолат мара бояд ки муъминон дастгирӣ кунанд. ҳуқуқ қонунӣ қатъӣ. Қонуни кадом кишваре ки набошам, дар Тоҷикистон, дар Россия, дар олами ҳастӣ мо ҳуқуқи мара бояд ки ҳимоя кунанд, дастгирӣ кунанд. Мара ба хотири худованд ва ба хотири зан будану ба хотири модар буданам ки фарзандам кӯдакамро тарбия кунам, ба воя бирасад бо меҳри модарӣ, меҳри инсонӣ. бале, ба шумо хеле муроҷиат кардам ки мисол ки дуо кунен ки одами ноҳақ тирш хатоб ғалта. Ариза меганависанд ба зидди ту. Ариза боменависанд. Барои чӣ ариза менависад бошад ки барои он ки ман вайро ёрдам кардам, барои он ки ман модарша тарафша гирифтам, барои он ки тавоиша тарафша гирифтам, барои ки хоҳараш тарафша гирифтам. ман ба зану фарзандои кор надорам, лекин модарша апа ман намемонам касе вайро ранҷонад. Бародаро ман намемонам касе ки ба ваё даст расонад. хоҳар ман инчунин. ҷиянҳо ман инчунин намегузорам касе аст сивои гап занам. ман ҳамин гунаи инсон ҳастам. ва занҳои мисол ки шиносои маро касе ҳақ надорад. ҷинси зана ман доим дар тарафаш меистам. зана дини ислом ҳимоя мекунад. Худованд фармудагиа дар Қуръон, сураи Марьям нозил шудагиа, барои зани пайғамбар Оиша разияллоҳу анҳаро тӯҳмат кардан оят нозил шуд. барои ки Марьяма вай кардан ки бепадар фарзанд таваллуд кард, оят сура нозил шуд ба номи ӯ. дар сураи чӣ мегӯянд вай чӣ шуд ку вайда ҳуҷуротда ки Марьям ки вай шармгоҳашро ҳифз кард, мо ба ӯ фарзанд додем бепадар. бале. занро дар сураи Нисо дар ояти 4 мега битонед биёред 1, 2, 3, 4 наметавонед якташро биёред. ям ҳуқуқи зан аст ки занро ноадолатӣ накунед. дар ояти 34 омадагиа дар сураи зан омадагиа дар Қуръон ки мард таъминкунандаи зан аст, ҳимоякунандаи зан аст. дар ҳадис пайғамбар омадагиа ки дар саҳиҳ Бухорӣ ки беҳтарин шумо мардҳо касоне ҳастед ки беҳтарин барои оилаатон мешавед. Чӣ гуна беҳтарин? ҳимоя мекунед, не ин ки ӯро ба қатл мерасонед.
ҳамсар аст, апа аст, хоҳар аст, фарзанд аст, духтар аст, бибӣ аст, хола аст, ама аст, ӯро ҳимоя мекунед. Не ин ки ӯро ҳукм ба қатлша мебаред. Дини ислом зана ҳимоя мекунад. ҳамин сурата бинед чӣ қадр сурати хушрӯе. Дар хонаи як шинос омадагим, бинед чӣ қадр сурати аҷибе. Манзараи шуда видео кардам ки одамҳо бибинед ки ин манзараро Худованд додааги ки зиндагӣ кунед. Бо зиндагӣ хуб кардем, ба Қуръону суннатки зиндагӣ кардем, мо бо ҷаннат мерем, бо манзараи зебо зиндагӣ мекунем иншоалло. Фаромӯш накунед лайк мондан ва чӣ мегӯянд, подписаться кунед, паҳн кунед ин видеоро. Поделиться кунед, то ин ки бидонанд ки хеле ҷиҳанҳои нохалаф будастиянд дар асри 21. Ки холара дар рӯзест ки куштан додиянд. Ба видеои диққататон ташаккур.